ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ки ҳама каса хубу бардам бошед. ҳамватанони азиз, дар кор ҳастам. рӯз як бародар занг задан, гиря намекунанд халос. дирӯз бародарашон дар шаҳри Екатеринбург аз тарафи азон баромада ба кадом автобус шиштагӣ гум шудагӣ. бародари азиз, нав Россия омадагӣ, Русия намедонанд. бародари азиз, суратҳои ҳамин бародар дар зери навор мешавад. илтимос ҳамин навора эҳтиромона аз шумо хоҳиш мекунам, падилитса кунед ба группаҳо, имо, ватсап, ёру рафиқотон ба ки ҳамин қадар ҳамин навор хезад. шояд ин бародара мо пайдо кунем. бародари азиз, лайк, падилитса фаромӯш накунед. илтимос бояд ҳамин бародара мо ҳамакаса пайдо кунем дар шаҳри Екатеринбург. худо гӯем ки ягон кас гум нашавад. худованд аз ҳама чизи безеб интизорӣ, ҳеҷ ки интизорӣ накашад, ҳеҷ кас гум нашавад. худованд ҳама омадаем тани саат хотили ҷамъ кати боз ба пеши падар, модар, фарзанду ҳамсарамон баргардем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. худатонро эҳтиёт кунед.